ассалому алайкум бинандаҳои гиромӣ, барномаи иттилоотии ахбору мустақиман аз телевизиони тоҷикистон манзуратон менамоем. Дар студия бо шумо Савсан Ғайурзода. идомаи ахбор. айни ҳол корҳои бунёдӣ дар нерӯгоҳи барқи обии Роғун ки таҳти таваҷҷӯҳи бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қарор дорад бо маром ҷараён дошта васлу насби таҷҳизоти муҳими гидроэнергетикии иншоот, ҷараёни корҳои омодасозии мавзеи агрегатҳо ва нуктаҳои муҳим тибқи ҷадвали корӣ амалӣ карда мешавад. Аз ҷараёни корҳои сохтмонии нерӯгоҳи барқи обии Роғун Фахриддини Муҳаммад Юсуф гузориш медиҳад. 335 метр сарбанди нерӯгоҳи барқи обии Роғун ки баландтарин сад ва аз рӯи шаклу услуб аз сангу омехтаҳо иборат мебошад, барои нерӯгоҳи барқи обии Роғун аҳамияти муҳим дорад. имрӯз корҳои сохтмонию васалкунии таҷҳизот дар иншооти азими аср нерӯгоҳи барқи обии Роғун аз ҷониби мутахассисони баландпоя бо талошу иродаи қавӣ аз рӯи нақшаи пешбинишуда амалӣ карда мешавад. бо бунёди бузургтарин нерӯгоҳи барқи обӣ дар давлати соҳиби истиқлол Тоҷикистон яке аз ҳадафҳои асосии стратегии истиқлолияти комили энергетикӣ татбиқ гардида некуаҳолии мардум боз ҳам таҳким меёбад ва дурнамои неки рушд муҳайё карда мешавад. дар ин қитъаи сохтмонӣ ки яке аз нуқтаҳои муҳими бунёдӣ маҳсуб меёбад, корҳо рӯзона ва ҳамшабона аз рӯи иродаи комили сохтмончиён бо сифат иҷро мегарданд. ин мавзеъ аз ҳозир ба макони файзбор табдил ёфтааст. дар заминаи нишондодҳои ин гуна асбҳои санҷиши ченкунӣ корҳо аз рӯи нишондиҳандаи ин гуна асбобҳо идома дода мешавад. мо фахр мекунем ки дар чунин нерӯгоҳҳои бузурги иншооти дохили ҷумҳурӣ кор ва фаъолият менамоем. барои мо бунёди нерӯгоҳи барқи обии Роғун бунёди ояндаи миллат аст. ҳоло дар ядрои сарбанди нерӯгоҳ рехтани маводи махсус ки барои сохтмони сарбанд мутобиқ мебошад ҷараён дошта бо технологияи хос корҳои устуворсозӣ ва симентатсия роҳандозӣ мегарданд. қувватзода Даврон мебошам, куратори маводҳои сарбанди нерӯгоҳи барқи обии Роғун. кор дар ҳама қитъаҳои нерӯгоҳи барқи обии Роғун бо суръат рафта бо сифати баланд амалӣ карда мешавад. дар Роғун ҳама ҷавонони Тоҷикистон кор мекунанд, бисёр бо як рӯҳияи баланд, мароми созанда фаъолият дар нерӯгоҳи барқи обии Роғун барои мо ҷавонон як ифтихори бисёр баланд мебошад. дар заминаи бунёди сарбанди нерӯгоҳи барқи обии Роғун ҳоло корҳо бо авҷи аъло ҷараён дошта дар ядрои сарбанд ки яке аз нуқтаҳои муҳим ва дорои аҳамияти хоси муҳандисӣ мебошад, рехта ҳамвор намудани маводҳои зидди полоишӣ ва ҳам зидди намнокиву обгузаронӣ амалӣ мешавад. сохтмон дар ядрои сарбанди нерӯгоҳи барқи обии Роғун яке аз нуқтаҳои муҳими бунёдии иншоот маҳсуб меёбад. Давронов Қурбоназар роҳбари гурӯҳи сафарбаршудаи намояндаи фармоишгар ҳастанд. айни замон мо дар ядрои сарбанди нерӯгоҳи барқи обии Роғун қарор дорем. корҳои сохтмониро дар минтақаи мазкур қудратчӣ лотиду ширкати Вибил ва зерқудратчӣ он ширкати Тоҷик электромонтаж амалӣ намуда истодаанд ва айни замон корҳои хобондани маводҳо аз ҷумлаи гилхок, филтрҳо ва маводи шағалзамин дар сатҳҳои мухталиф идома ёфта истодаанд. ғайр аз ин дар минтақаи ядрои сарбанд корҳои сементатсияи мустаҳкамкунандаи паҳлӯҳои кӯҳҳо то сатҳи 1110 бо шумораи 5090 адад чоҳҳо ки то имрӯз зиёда аз 900 адади онҳо парма ва сементатсия карда шудаанд идома ёфта истодаанд. тибқи талаботи меъёрҳо ва стандартҳои байналмилалӣ амалӣ гардида истода маводҳое ки дар худи сарбанд истифода мешаванд қабат хобонида мешаванд. масалан маводи гилхок бо баландии 30 сантиметр хобонида шуда аз ҳар як қабати рехташуда намунаҳо гирифта мешаванд. маводҳои дигар бошад ин дар ғавсиҳои гуногун масалан шағалзамин то 1 метр, филтрҳо то 6 сантиметр ва аз ҳар қабати хобонида шуда намуна гирифта мешаванд. ҳамин гуна корҳо дар иншоот бо сифати баланд ҷавобгӯ ба талаботҳои меъёрҳои байналмилал иҷро карда мешаванд. дар ядрои сарбанд корҳо бо истифода аз техникаҳои муосири озмоишиву устуворсозӣ амалӣ шуда иқтидори комил аз ҷумла техникаҳои пурқуввати боркашиву мустаҳкамкунандаи маводҳо фаъолият доранд. корҳои сементатсионии қабати рост бо мустаҳкамкунӣ ва дар марказу паҳлӯи рост ва чапи ядро корҳои хобонидани маводи гилхок яъне сугринка намуди ҷинси кӯҳие ки обгузарониро маҳдуд менамояд амалӣ мешавад.
нерӯгои барқи обии роғун айни ҳол дар тамоми нуқтаҳои сохтмонӣ ин иншооти муҳими гидроэнергетикии аср корҳои сохтмонӣ ҷӯшу хуруш ҷараён дорад ва ҳамаи корҳо мутобиқ ба стандартҳои байналмилалӣ аз рӯи сифати баланд амалӣ карда мешавад. Масалан, дар назди қисмати обпартои СТ4 айни ҳол корҳои хокбардорӣ ҷараён дошта. Ҳамаи кор мутобиқ ба нақшаҳои сохтмонӣ аз рӯи лоиҳа сифатнок иҷро мегарданд. умуман корҳои сохтмонӣ дар тамоми нуқтаҳои нерӯгои барқи обии роғун дар асоси дубаст шабу рӯз сурат мегирад. Аз ҷумла дар қисмати баромадгоҳи нақби сохтмонии рақабати 4 корҳои хокбардорӣ ҷараён дошта. Дар асоси лоиҳаи сохтмонӣ дар ин нуқта низ тадбирҳои муассир амалӣ мешаванд. Парвиз Миралӣ, сардори шӯъбаи гурӯҳи намояндаи фармоишгар. Айни ҳол мо қарор дорем дар қисмати болои баромадгоҳи нақби СТ4 дар инҷо корҳои анкергузорӣ, корҳои бетонпошӣ, корҳои сементатсионӣ дар дубаст идома дошта. Корҳои анкергузорӣ барои устуворсозии қабатҳои кӯҳӣ хизмат мекунад ва баъд аз ин корҳои бетонпошӣ ва сементатсионӣ иҷро мегардад. дар ин қидам мувофиқи лоиҳа 14238 анкерҳои ажега дода шудааст. аз ин шумора 8517 ададаш иҷро шудааст ва анкерҳои ПНА бошад мувофиқи лоиҳа 3421 дона дода шудааст. аз ин шумора 357 адад истифода шудааст. баромадгоҳи нақби сохтмонии қабати 4 яъне СТ4 ҳоло дар қисмати болоии ин нуқта устуворсозии қабати кӯҳҳо ва анкергузорӣ иҷро шуда. дар баландиҳо низ техникаҳои хос фаъолият доранд. галерея ё худ нақби сементатсионӣ ин иншооти муҳим дар ҳудуди ядрои сарбанд бунёд шудааст. тавассути нақби сементатсионӣ аз ҷониби мутахассисони баландпоя ва ҷавонони кордон тадбирҳои пуррагардонӣ ва устуворсозӣ амалӣ карда мешаванд. менеҷерҳои ба корҳои сементатсионии гурӯҳи намояндаи фармоишгар Шӯҳрат Насриддин. айни замон мо дар нақби сементатсионии G1R қарор дорем, яъне дар тараф дар паҳлӯи рости сарбанди асосӣ G1R нақби доимии сементатсионӣ ки садсолаҳо барои сарбанди асосӣ хизмат менамояд. дар ин ҷо сарбанди асосӣ аз се галерея иборат аст. галереяи аввал нақби сементатсионии G1R яъне дар паҳлӯи чапи сарбанди ядрои асосӣ қарор дорад. маркази асосии ядрои сарбанди асосӣ ин нақби сементатсионии G1S аст. корҳои сементатсионӣ дар нақби G1R яъне дар паҳлӯи чапи сарбанди ядрои асосӣ тибқи лоиҳа аз пикети 0+00 то пикети 2+3400 яъне ки бо дарозии 234 метр ҳаҷми лоиҳавии корҳои сементатсияи мустаҳкамкунанда яъне мустаҳкамкунии ҷинсҳои кӯҳӣ иборат аст аз 790 адад чоҳҳои сементатсияи мустаҳкамкунанда ки ба пуррагии парма ва сементатсия карда шудааст. боз дар ин ҷо корҳои сементатсияи пардаи обанд яъне дар нақби сементатсионии G1R ҳаҷми лоиҳавӣ 611 адад ки аз ин шумора 570 адад ба пуррагии парма ва сементатсия карда шуд. маркази асосӣ яъне ки нақби сементатсионии G1S бо дарозии 115 метр аз пикети 0+00 то пикети 1+1500 қарор дорад. 115 метр ин дар се хат сементатсияи пардаи обанд ба нақша гирифта буд. ҳаҷми лоиҳавиш 175 адад инчунин 54 адад чоҳҳои иловагӣ низ аз тарафи лоиҳакаш пешбинӣ шуд ки ба пуррагии парма ва сементатсия карда шудаанд. ҳаҷми маҳлули сарфшуда яъне масрафи семент дар нақби G1R хоб 337 тонн, дар нақби G1S маркази асосии ядро 310 тонн ва айни замон мо қарор дорем дар нақби сементатсионии G1R паҳлӯи рост сарбанди ядрои асосӣ дар ин ҷо чоҳҳои сементатсияи мустаҳкамкунанда тибқи лоиҳа дарозии ин нақб 130 метр 88 сантиметр дар бар мегирад. дар ин ҷо 408 адад чоҳҳои сементатсияи мустаҳкамкунӣ пешбинӣ шуда буд ки ба пуррагии парма ва сементатсия карда шуданд. айни замон корҳои сементатсияи пардаи обанд бо суръат идома дорад ки шумораи лоиҳавии 637 адад то имрӯз 227 адад чоҳҳо
ба пурраги сементатсия карда шуданд. Ҳаҷми маҳлули сарфшуда дар ин ҷо 234 тонро дар бар мегирад. назорати сифат аз тарафи намояндагони гурӯҳи сафарбаршудаи фармоишгар ва инчунин аз тарафи пудратчӣ зерпудратчии лоти д ширкати треви ки бевосита корҳои сементатсиониро иҷро менамояд шабонарӯзӣ ба роҳ монда шуда кӯшиш ба харҷ менамоянд ки назорати сифати корҳои сементатсионӣ тибқи талаботҳои ҷаҳонӣ сохта ба истифода дода шавад. ҳоло тавассути галереяи дуюмии сементатсионӣ ки дар зери ядрои сарбанд қарор дорад, корҳо дар паҳлӯи рост яъне G1R ҷараён мегиранд. роҳияи баланди корӣ ки бо ифтихори куллӣ пеш меравад, нерӯи созандаи коргарону мутахассисони нерӯи барқи обии Роғунро дучанд намуда тамоми тадбирҳо бо азму иродаи қавӣ аз рӯи нақшаи пешбинишуда иҷро мешавад. айни ҳол корҳои бунёдӣ дар нерӯи барқи обии Роғун дар ҳоли авҷ буда васлу насби таҷҳизоти муҳими гидроэнергетикии иншоот, ҷараёни корҳои омодасозии мавзеи агрегатҳои навбатӣ ва дар маҷмӯъ корҳо бо суръати баланд амалӣ мегарданд. низоми мукаммали корӣ бо натиҷаи ҳаррӯза ба қайд гирифта мешавад. нерӯи барқи обии Роғун замина барои рушди босуботи Тоҷикистони соҳиби истиқлол аст. корҳои сохтмонӣ дар нуқтаҳои гуногуни нерӯи барқи обии Роғун ки ҳар яке марҳилаҳои муҳими ин иншооти гидроэнергетикии мамлакат ба шумор меравад, аз рӯи нақшаи фаъолият сифатнок иҷро мешаванд. дар асоси лоиҳа татбиқи сифатноки корҳо бо ҳисси баланди масъулиятшиносӣ мутахассисону сохтмончиён амалӣ гардида иҷрои он бе тамдиди ҷадвали корӣ пеш меравад. тавре мушоҳида мешавад тамоми корҳои омодасозӣ, бетонрезӣ ва мустаҳкамкунии иншоот дар нерӯи барқи обии Роғун хоса инфраструктураи зарурии хизматрасон мувофиқи нақша бо сифати баланд амалӣ шуда ба меъёрҳои байналмилалии сохтмони иншооти гидроэнергетикӣ мутобиқ мебошанд. истиқлолияти энергетикӣ яке аз ҳадафҳои муҳиму стратегӣ ва нишондоди аслӣ барои пешрафти иқтисодиёт аст. дар замони соҳиби истиқлолӣ ҷумҳурии Тоҷикистон ба бунёди низоми ягона ва иқтидорҳои бузурги гидроэнергетикӣ ноил гардид. бо азму талошҳои хастанопазири асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон имрӯз ҳар хонадони фарди тоҷик пурнуру муҷаллост. ҳоло ҷумҳурии Тоҷикистон тибқи арзёбиҳои созмонҳои байналмилалӣ яке аз кишварҳои пешсаф дар истифодаи иқтисодиёти сабз ба ҳисоб меравад ва аз лиҳози истифодаи манбаъҳои барқароршаванда дар шумури 6 кишвари пешсафи ҷаҳон қарор дорад. Фахриддини Муҳаммад Юсуф, Маҳмад Саиди Камол, Ахбор, нерӯи барқи обии Роғун. бинандаҳои азизу гиромӣ, ин буд барномаи иттилоотии Ахбор. Хайр, саломат бошед.